салому алейкум дӯстони азиз. Як нафар шиноси ман аз Амрико забони тоҷикиро медонад ва мегӯяд ки ба ӯ фарҳанги тоҷикӣ писанд аст. Айни ҳол ман мехоҳам санҷам ки то чӣ андоза ӯ дар бораи ватани мо маълумот дорад. Рафтем. Hi Brent, what's up? How are you? Everything is good? Salam, howdy, doing well, thank you. I know you can speak in our language, right? Bale. Brent, ҳозир ман аз ту 3 сол пурсол мешавам ва баъд аз он мефаҳмам ки то чӣ андоза шумо фарҳанги Тоҷикистонро дӯст медоред. Bale, man tayyoram. Барои кадом намуди хӯрок мо дар ин ҷо махсус кафеҳо дорем? Фурутоб ва фурутобхона метонанд. Exactly, бале. Шумо ягон маротиба фурутоб чашидаед? Не. Наде. Кадом намуди либоси миллии тоҷикӣ ба рӯйхати ЮНЕСКО ворид карда шудааст? Дар рӯйхати ЮНЕСКО чакан аст. Беҳтарин. Хуб, шумо дар Тоҷикистон набудед ягон маротиба, аз куҷо медонед дар бораи ин маълумотҳо? Бале, дар интернет, бале. Хеле хуб, ташаккур. Суоли сеюм чунин аст. Барои чӣ пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, яъне Манде ном дорад? Барои он ки дар рӯзи Душанбе бозори ҳеле калон дар шаҳри буд. Беҳтарин, ташаккури зиёд. Ташаккур ки шумо дар бораи фарҳанги мо меомӯзед, забони моро аз худ карда истодаед ва мо ҳатман шуморо дар Тоҷикистон интизор ҳастем. Ман мехоҳам мардуми тоҷикро бо 30 солагӣ истиқлолият бо намкории дипломатӣ бо Амрико ва Тоҷикистон табрик мегӯям. Ташаккур. Ташаккури зиёд барои табрикот ва шумо муваффақият. Мо шуморо интизорем дар Тоҷикистон. Ташаккури зиёд. Хайр.